меган дар соли 2026 патента аз байн мебаранд. Аз Россия баромада бошӣ, баъди чӣ қадар даромада мешавад ва аз 18 то 27 сола ба хизмат даъват карда мешаванд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонда ва саволҳотон ҷавоб гардонем. Бо диққат тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарем, марҳамат ин фурсата аз даст натиҳед. нархи навои анами таксиҳо арзонтар шуда номерошон мебирояд, зангшон бизанед, шуморо худо хоҳад ба дили пир аз границаи Қазоқистон мегзаронанд. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон. меган дар соли 2026 патента аз байн мебаранд. дар ҳамин масъала камтарак суҳбат мекардем. ҳамин роста ё ин ки не? барои аз байн рафтани патент ягон информатсия нест, вале информатсия дар бораи қиматшавии нархи патент аллакай баромадагӣ ҳастад. худо розӣ бошад, ба охири моҳа мо видео мекунем ва тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия нархномаш чӣ қадар мешавад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. интизор бошем. Гулмадов нависонда: салому алайкум ака. шунидем ки аз соли нав танировка ройгон мешавад. ҳамин рост боша акаи Сорубон? дар бораи танировка нархи навош мо видео карда будем ва ин чизам ҳамин хеле ки қиматшавии нархаш дар назар аст, яъне ки ройгон намешавад. ҷоник нависонда: агар пули патента як бор дер кардӣ ва аз нав через штраф патент кардӣ то тамом шудани регистратсия аз Россия баромада бошӣ, баъди чӣ қадар даромада мешавад? пули патента дер кардагӣ бошӣ ва штрафша супоридагӣ бошӣ, регистратсия дошта бошен, 100% аз Россия баромада бошен, обратно даромада метавонед боз дарҳо. вале иҷа як гап мерава, агар ки пули патента насупорида бошед, мисол патент аннулирова шидагӣ боша, аз сари навам ки даромадем то 1 сол патент гирифта наметавонед. Салимҷон нависонда: салому алайкум ака. бачам 4 сола реестрда ғалтида, чӣ хел кунем? шумо метавонед ки ба МВД Федератсияи Русия муроҷиат кунед барои ҳеҷ чиз, яъне кӯдаки хурдсол ном дар чорни списка баромадан. Абдураҳимов нависонда: созен хубем бародар, ман масчоҳ мешавам, метавонем хати шумо гап занем? бародари азиз, ягон савол дошта бошӣ, метавонед дар ҳамин комментария бинависонед ва худо хоҳад мо саволтона мехонем. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорубон. мегуфтем ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? синни чанд сола даъват мешавад? моҳи апрелда сар мешавад призофи баҳорӣ ва аз 18 то 27 сола ба хизмат даъват карда мешавад. эшонов нависонда: рост мегем додад. як хелаш савоб надорад, худаш боз гап мезанад. аҳамият натиҳед, мо тарафдори шумо ҳастем. зинда ва сарбаланд бошем бародарони азиз, касое ки туғрӣ мефаҳмед моро, ҳамарӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. моро ҳам кӯшиш мекунем информатсияҳои нава сари вақт ба маълумоти шумо бирасонем. бародаро, кадом меда ки духтури дандон дар Москва дар кор бошад, бародари тоҷики хидмат стоматолог кор мекунад дар онҷа, рақамҳои телефонаш мебирояд, занг бизанед ва кортона бо нархи арзон мақсад буд мекунад. фарух нависонда: салом акаҷон. дуюмбора патента переоформит карда мешавад, яъне аз дигар макони Россия ба Москав омаданд. агар тибқи қонун бигирем ин чиз дар назар ҳаст, яъне переоформилят кардани патент иҷозат ҳаст, вале дар баъза ҳолатҳо, дар бисёр мавридҳо ҳеҷ чиза мақсад иҷозат наметиҳанд ва аз сари нав ҳуҷҷат месупорем. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорубон. нархи навои патента гап зан, чӣ хел шид? худо хоҳад, мо гуфтем дар ин масъала охири моҳда насиб боша видео мекунем ва мефаҳмонем ҳамаша. як нафари дигар нависонда: салому алайкум брат. ман регистратсия дорам то да ҳамин май 2026. барои ман амина дар кор ҳаст ё ин ки не? регистратсияи коғазид ки 100% оригинал боша, мақсад амрон ба кор мебиёяд. як нафари дигар нависонда: ба корхонаҳои шахсӣ ин фармон амалӣ мешавад? яъне рӯзҳои истироҳатиро дар назар дошта бошед, не? корхонаҳои шахсида ҳеҷ чиз тааллуқ надорад, яъне 4 рӯз 5 рӯз истироҳата дар назар дорем. як нафари дигар нависонда: салом акаҷон. барои запрет амнистия мешавад ё не акаҷон? дар бораи амнистиярам ҳозираҷа информатсия нест бародари азиз. ҳоҷиев нависонда: ака аз аэропорт гардондагиҳоя гап зан, чӣ мешавад ин кор? касое ки аз аэропортҳо мегардонашон мисол бесабаб боша, шумо метавонед барои айсари нав ба Россия сафар карданатон як бор шуғли аҳолӣ биред, тамоми даниёи худтонро проверка кунед ва ба шумо ки мақсад гуфтан проблема надорем,
штраф надорен, выезди шумо кушодай, баъдан метавонем ки бо дили пур сафар кунем бирем идоқ. Ба хотире ки баъзе ҳолатҳое ки аз Россия мегардонанд, аз фурудгоҳ запрет мекунанд, баъд мегардонанд. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.